сиюжал гузоришҳои варзишӣ ва рӯйдодҳои олами варзиш аз барномаи 7 рӯзи варзиш пешниҳози шумо мегардад. Тамошобинони доимии телевизиони Баҳористон, салом. Дар студия Алиҷон Талбаков. иттиҳоди ҷаҳонии гӯштин тақвими таҷдидшудаи чорабиниҳоро барои соли 2021 бо дарназардошти пандемияи COVID-19 нашр кард. Тибқи ҷадвал мусобиқаи қаҳрамонии Осиё оид ба гӯштин миёни бузургсолон аз 16 то 21 феврал дар шаҳри Алматои Қазоқистон баргузор мешавад. Ба иттилои манбаъ, мусобиқаи навбатии литсензионии қаҳрамонии ҷаҳон қарор аст моҳи декабри соли равон дар Белгради, Сербия баргузор шавад. мусобиқаи интихобии Осиё барои дарёфти рохат ба бозиҳои олимпии Токио, тавре ки қаблан пешбинӣ шуда буд, аз 26 то 28 март дар шаҳри Сияни Чин доир мегардад. баъдан мусобиқаи интихобии олимпии ҷаҳонӣ аз 29 апрел то 2 май дар шаҳри Софияи Булғористон баргузор хоҳад шуд. дар робита ба таъхир афтодани бозиҳои олимпии наврасон 2022 мусобиқоти қаҳрамонии қоравӣ миёни наврасон охири моҳи июн барпо мегардад. мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон миёни наврасон ба охири моҳи июл гузаронида шуд то ба бозиҳои олимпӣ халал нарасонад. фосила миёни қаҳрамонии ҷаҳон ва мусобиқоти қоравӣ миёни наврасон набояд камтар аз 1 моҳ бошад. бояд тазаккур дод, дар мусобиқоти литсензионӣ варзишгароне ки аллакай рохати бозиҳои олимпии соли 2020 дар Токиоро доранд, иштирок карда наметавонанд. дар ҳар як дараҷаи вазнҳо 2 рохат дода мешавад, яъне гӯштингироне ки ҷойҳои якуму дуввумро мегиранд соҳиби рохат мегарданд. ҳар як кишвар метавонад то 18 рохат бигирад. мусобиқаи ҷумҳуравӣ барои дарёфти ҷоми пешвои миллат оид ба шоҳмот дар 4 марҳила дар алоҳидагӣ байни варзишгарони касбӣ ва дӯстдорони варзиши шоҳмот баргузор гардида истодааст. марҳилаи дуюми мусобиқаи мазкур аз санаи 1 то 30 сентябри соли 2020 дар сатҳи ноҳия шаҳр бо иштироки ғолибони марҳилаи аввал доир гардид. ҳамкорони мо ин мусобиқаро инъикос намуданд. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба шоҳмот барои дарёфти ҷоми пешвои миллат дар боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ шаҳри Душанбе доир гардид. мусобиқаи мазкур дар доираи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ташкили роҳандозӣ гардида, дар он 100 нафар шоҳмотдӯстон аз муассисаҳои таълимӣ ва варзишӣ ва ташкилоту муассисаҳои ҳудуди ноҳия ки ғолибони даври аввал мебошанд миёни ҳам сабқат намуданд. масъулин мақсади ташкили мусобиқаро тарғиби тарзи ҳаёти солим ҷалб намудан ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, тарғибу ташвиқи шоҳмот байни наврасону ҷавонон ва калонсолон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, мустаҳкам намудани дӯстӣ байни тамоми қишрҳои ҷомеа ва дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ аз намуди шоҳмот маънӣ дод намуданд. бояд қайд намуд ки бозии шоҳмот яке аз дӯстдоштатарин намудҳои варзиш барои мардуми сайёра аст. хусусан мактабҳои шоҳмот дар минтақаҳои гуногуни кишварамон фаъолият дошта, садҳо ихлосмандону ҳаводоронашро пайдо кардааст. инчунин аз рӯи шоҳмот на танҳо мусобиқаҳо гузаронида мешавад, балки як воситаи фароғати мардум низ дониста мешавад. мақсади ҷалби бештари сокинони касбу кори гуногун ба бозии шоҳмот ин пеш аз ҳама сайқал додани тафаккури мантиқӣ, инкишофи қобилияти зеҳнӣ, баланд бардоштани маҳорати шоҳмотбозии ҷавонону наврасон мебошад. гуфта мешавад ки бозии шоҳмот барои рушди тафаккуру андеша ва қобилияти фикронии шахс мусоидат менамояд. ҳамин аст ки даври ноҳиявӣ инчорабинӣ дар сатҳи баланд доир гардида, ғолибони марҳилаи дуюми мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба шоҳмот барои дарёфти ҷоми пешвои миллат бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. дар муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Шуғно низ даври дуюми мусобиқаи шоҳмот барои дарёфти ҷоми пешвои миллат роҳандозӣ карда шуд. дар ин сабқати зеҳнӣ зиёда аз 30 нафар довталабон, хусусан тарбиятгирандагони мактабҳои варзишӣ иштирок намуданд. боиси қайд аст ки мусобиқа аз рӯи 3 сину сол наврасонӣ то 14 сола писарон ва духтарон, ҷавонони аз 15 то 30 сола писарон ва духтарон ва калонсолони аз 30 сола боло мардон ва бонувон доир гардида истодааст. ин сабқати зеҳнӣ дар ноҳияи Шуғно низ бо ҳамин тартиб роҳандозӣ гардида, дар он завқмандони шоҳмот ки ғолибони марҳилаи аввал буданд, аз худ маҳорати баланди зеҳниву фикронӣ нишон доданд. боиси зикр аст ки ғолибони марҳилаи дуюми мусобиқаи мазкур
дар ноҳияи Шуғнон ба марҳилаи сеюми мусобиқа даври вилоятӣ ки бо иштироки ғолибони марҳилаи дуюм доир мегардад роҳхат ба даст оварданд. қайд кардан ба маврид аст ки марҳилаи сеюми мусобиқаи мазкур аз санаи 1 октябр то 6 ноябри соли 2020 дар сатҳи вилоятҳо дар назар дошта шудааст. марҳилаи ниҳоии ин мусобиқаи сатҳи баланд аз 11 то 16 ноябри соли 2020 дар шаҳри Душанбе дар доираи таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор карда мешавад. ёдовар мешавем ки маблағи умумии ҷоизаи ҷоми пешвои миллат 100 000 сомониро ташкил медиҳад. дастаи футболи моҳири ноҳияи Ёвон дар мавсими соли гузашта миёни дастаҳои лигаи дуюми вилояти Хатлон соҳиби ҷойи якум гашта, имсол дар лигаи якуми футболи Тоҷикистон бозӣ мекунад. бо вуҷуди он ки сатҳи бозиҳо дар лигаи якум баландтар ва талабот ба бозигарон ҷиддитар аст, аъзои дастаи моҳир таҷрибаи худро тадриҷан бой намуда ҳамчун бозигарони касбӣ зина ба зина боло мераванд. умед аст ки дастаи моҳир дар бозиҳои боқимондаи мавсими имсола хотири мухлисонашро болида мегардонад. дар даври 15-уми лигаи олӣ ки бозиҳояш мавқуф гузошта шуда буданд, дастаи Куктош қаҳрамони кишвар дастаи Истиқлолро дар варзишгоҳи Нефтяник қабул кард. бозӣ аз дақиқаҳои аввал суръати баланд дошт. дар дақиқаи 25-ум қоидаи бозӣ дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Куктош вайрон карда шуд. ҳамлагари дастаи Истиқлол Манучер Ҷалилов аз ин имконият истифода карда дастаашро пешсаф кард. ин гол барои Манучер 14-умин гол дар мавсим гардид. қисми якуми рақобат бо бартарии Истиқлол 0-1 ба анҷом расид. дар нимаи дуюми бозӣ футболбозони дастаи Куктош бениҳоят фаъолона бозиро шурӯъ карданд ва то охир идома доданд. борҳо фурсати хуби голзанӣ барои футболбозони мизбон буд, вале навбат ба навбат дарвозабони Истиқлол Рустам Ятимов имкониятҳои рақибро аз байн мебурд. ниҳоятан дар дақиқаи 69-уми бозӣ нимҳимоятгари дастаи Куктош Далер Ёдгоров баъди як ҳаракати зебо зарба зад. дарвозабони Истиқлол маҷбур шуд ки пас аз ин зарбаи ҷаззоби Далер тӯбро аз тури дарвозааш бигирад. ҳисоб 1-1 шуд. пас аз ин гол ҳарчанд бозигарони ҳарду даста талош карданд ва чандин фурсатҳои голзанӣ доштанд, аммо то охири дидор ҳисоби бозӣ бетағйир монд. ҳамин тариқ ҳисоби бозии марказии даври 15-ум байни дастаҳои Куктош ва Истиқлол 1-1 шуд. пас аз ин рақобат қаҳрамони лигаи олӣ дастаи Истиқлол бо касби 42 имтиёз садринишини ҷадвали мусобиқа аст. бошгоҳи Куктош бошад дар ҳисоби худ 25 хол дорад. дар даври ҷанбасти 18-ум дастаи Куктош муқобили Регар Тадас бозӣ хоҳад кард. ин дидор муайян хоҳад кард ки дастаи Куктош дар ҷои сеюм қарор мегирад ё не. дар клуби варзишии Локомотив Наврасон аз намуди бокс машқу тамрин менамоянд. ин машқгоҳ фаъолияти худро аз соли 2006 ба роҳ мондааст. аллакай дастпараварони ин клуб зери роҳбарии мураббиёни касбӣ иштирокчии фаъоли сабқатҳои варзишӣ мебошанд. ҳамкорони мо аз ҷараёни омодагиҳои боксчиёни Наврас ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ сюжа омода намуданд. ин варзишгарон дар клуби варзишии Локомотив аз намуди бокс машқу тамрин менамоянд. барои наврасони варзишдӯст мураббиён Мансур Муҳиддинов ва Эмомалӣ Мағлаев маҳорату ҷасорат ва касбияти боксро меомӯзонанд. аслан бокс аз варзишгар тактикаву техникаи махсусро тақозо мекунад ва мураббӣ танҳо дар ҳолати дуруст ба роҳ мондани ҷамъомади муштараки тамринҳо ба мақсади худ мерасад, яъне варзишгарони касбиро тарбия мекунад. ба ин хотир ин раванд аз фаъолияти асоситарини мураббиёни соҳаи бокс дониста мешавад. бояд қайд намуд ки сину соли шогирдони клуби мазкур аз 7 то 16 сола мебошад. тибқи иттилоъ дар соли 2020 аллакай онҳо дар ду мусобиқа шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ ки барои сину соли 2006-2007 муқаррар гардида буд ширкат варзида дастболо гардиданд. طول 7 سال است که من در این نماد ورزش مشق میکنم و زیاده از 10 مدال دارم و کوشش میکنم که باز در مسابقه‌های بین‌المللی جمهوری اشتراک نموده جایگاه نمایان را گیرم، چون که باکس به من پسند است.
агарчи аз ташкилёбии варзишгоҳи локомотив солҳои зиёд сипарӣ шуда бошад ҳам, лекин навъи бокс аз соли 2006 инҷониб фаъолияти пурсамар дорад. Аниқтараш то ин замон шогирдони ин клуб аллакай дар дигар мактабҳои варзишӣ ба ҳайси мураббӣ кор карда истоданд. Илова бар ин, дар зарфи ин солҳо дар машқгоҳи мазкур на фақат шумораи наврасону ҷавонон зиёд гардид, балки баромади дастпарварони клуби мазкур низ қобили таҳсин дониста шуд. Ин ҳама комёбиҳоро мураббиён Мансур Муҳиддинов ва Эмомалӣ Малаев ба дастгириву кӯмаки бевоситаи мураббӣ Аббос Неъматуллоев нисбат медиҳанд. ҳамзамон саҳми мураббии дигари ин машқгоҳ Хуршед Ҷураев дар тарбияи шогирдон назаррас аст. Гуфтан ҷоиз аст, ки клуби варзишии мазкур дар тавозуни корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон қарор дорад. Шароити тамринҳо низ ба талаботи имрӯз созгор аст. мураббӣ Мансур Муҳиддинов, ки мо шоҳиди машқу тамринҳояш бо наврасон гардидем, довари дараҷаи байналмилалӣ буда дар якчанд мусобиқаҳои берун аз кишвар доварӣ кардааст. ӯ ки таҷрибаи зиёд дорад, бар он назар аст, ки барои муштзани лаёқатманд шудан бояд ба ҳар як тарзу усул ҷиддӣ муносибат намуд, чунки бокс аз варзишгар ҷисман пурзур буданро низ тақозо мекунад. новобаста аз оне ки дастпарвари ин клуб Алиҷон Асроров 4 сол боз инҷониб машқу тамрин мекунад, аллакай мавсуф аз шогирдони муваффақ дониста мешавад. ном бурда дар ин муддат тавонистааст иштирокчии фаъоли сабқатҳои варзишӣ аз намуди бокс гардад. من 4 سال است که در این تالار مشق میکنم. در 6 مسابقه اشتراک کردم. 6 مدال دارم. 4 تا جای یکم و 2 تا جای سوم. боиси қайд аст, ки дар тамрингоҳи мазкур шароити зарурии машқу тамрин аз намуди бокс муҳайё карда шудааст. лавозимоти мавҷудаи варзишӣ муосиртарин буда, мураббиён пайваста кӯшиш мекунанд, ки баҳри дарёфти лавозимоти соҳавӣ дастрасӣ дошта бошанд. илова бар ин, ҳамаи лавозимоти варзишӣ ба касбияти ин навъи варзиш мутобиқ кунонида шудааст. омӯзишдиҳандагони бокс ба наврасон қайд намуданд, ки дар самти дастрасӣ либосҳои варзишӣ низ боксчиён мушкилӣ надоранд, зеро падару модарони эшон баҳри дастрасӣ доштани фарзандонашон кӯмак мекунанд, то насли наврас тарзи ҳаёти солимро интихоб кунанд. дастпарварони клуби мазкур соли равон бо иллати бемории ҳамагири COVID-19 натавонистанд дар сабқатҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок кунанд, аммо ба онҳо имконият даст дод, ки имсол аз мусобиқаҳои дохилӣ 10 медал ба даст биёранд, ки онҳо тилло, нуқра ва биринҷӣ мебошанд. аммо ин муваффақият онҳоро қаноатманд намекунад. мураббиёни клуби варзиши локомотив пайваста кӯшиш мекунанд, ки намуди боксро ба дӯстдорони ин навъи варзиш омӯзонанд, то дар оянда ба натиҷаи назаррас ноил гарданд. ҳамин аст, ки айни замон тамрин ва омодагиҳо дар ин машқгоҳ ба сабқатҳои дар пеш истода рафта истодааст. интизор меравад, ки моҳи ноябри соли равон аз намуди бокс барои варзишгарони соли таваллудашон 2002-2003 ва 2004-2005 мусобиқа баргузор карда шавад. кумитаи марказии варзиши артиш дар даври 15-уми лигаи олӣ бо душанбе 83 бозӣ кард. ин рақобат дар майдони кумитаи марказии варзиши артиши вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуд. дар дақиқаи якуми бозӣ Мунир Давлатбеков аз ишбои дарвозабон истифода карда ба задани гол даст ёфт. баъди пешсаф гардидани рақиб душанбе 83 фаъол шуд, аммо имкониятҳо барои Элчибек Рашидбеков ва Акблей Ҷонс кам буданд. меҳмонон бештар тавассути канори чап ба ҳуҷум мегузаштанд ва яке аз футболбозони фаъоли душанбе 83 ин Хуршед Абдуллоев буд. кумитаи марказии варзиши артиш дар дақиқаҳои охири дидор ба аксулҳуҷум гузашта, баъди қоидаи бозӣ вайрон шудан бар муқобили Димитро Бондар довар пеналти таъин кард.
фирӯз бобиев ним муҳофизатгар аз пеналти ҳисобро 2-0 намуд. дар қисмати дуюми бозӣ душанбе 83 аз зимаи якум дида фарқкунанда буд. Капитани меҳмонон Элчибек Рашидбеков тӯбро дар дохили ҷаримагоҳ қабул кард ва ӯро Комрон Иброҳимов, ки чанд лаҳза пеш ба майдон баромада буд, аз поя афтонид. Беҳрӯз Муртазоев пеналти дуюмро таъин намуд. Элчибек Рашидбеков зарбаро бехато иҷро карда натиҷаро 2-1 кард. дар идомаи дидор душанбе 83 барои баробар кардани ҳисоб талош мекард, аммо як иштибоҳи ҳимоятгарон ба голи Шервон Маббачоев оварда расонид. аз зарбаи ҷаримавӣ партов карда шуд. Шервон ҷаҳиш карда бо сар гол зад. бо ҳамин кумитаи марказии варзиши артиш дар охири бозии хонагии худ дар мавсими ҷорӣ бо ҳисоби 3-1 ғалаба карда ба зинаи сеюм баромад. душанбе 83 бо 20 имтиёз дар зинаи шашум ҷойгир аст. дар даври оянда кумитаи марказии варзиши артиш дар сафар бо хуҷанд бозӣ мекунад. тими душанбе 83 бошад дар майдони худ бо Истиқлол рӯбарӯ хоҳад шуд. бинандагони азиз, анҷоми барномаи 7 рӯзи варзиш буд. мо аҳли эҷод кӯшиш намудем ки набзи як ҳафтаи варзиширо ба шумо пешниҳод намоем. хайр, тарбияи ҷисмониро шиори худ намоед.